Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 12 июни соли 2021 1000 рубл 157 сомонӣ, $100 1131 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ва мехоҳед дар эълон мондан, ба ҳамин рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона ва аз куҷо шумо дар кора. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. замини фурӯшӣ аз шаҳри Ҳисор хоҳиш карданд. Марҳамат. 6 сотиқ замин ҷойгир аст дар Уртабус. ҳама документош ҳаст, свет дора, обам ба наздикиш омадагиай, ягон мошинам боша ҳисоб мекунем, касе гира бурд мекуна, соҳибуш мегӯяд. Нархаш 50 000 сомонӣ бо муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. Духонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст. Автовокзалда наздикишда. хона полни ремонт дора, люкс медарои зиндагӣ мекунӣ, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Духонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст ва қарор аст дар автоцентр дар доми сеэтажа. Якум ошонажа чӣ ки гуфтем. Нархаш 220 000 сомонӣ мебошад, бо савдо мешавад. касе надонад автоцентр куҷояй, поёни шассеи микрорайон, паворотай ба тарафи Гулбута мешавад, тарафи поёни корвон. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. 6 сотиқ замин, 3 дар хона. қарор аст дар 15 микрорайони шаҳри Хуҷанд, болои 13 микрорайон. хона 13 ба 6 мебошад. техпаспорт дорад, водоканал дур нест, ҳамсоя ҳам дорад. срочно фурӯхта мешавад аз барои он ки соҳибушда пул дар корай. нархаш 175 000 сомонӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. қарор аст дар 33 микрорайони шаҳри Хуҷанд, дар наздикиш гимназияи рақами 13, дута детский садик, остановка. Чистична с мебелью фурӯхта мешавад, яъне кухни гарнитур, стенка, кондитсионер, холодильник ва ғайра меистад. кухнишда тёплый пол дорад. нархаш 250 000 сомонӣ. дар тарафҳои Садбарг хоҳиш кардан хонаи фурӯшӣ. Марҳамат. як хонага квартира бо масоҳати 58 метри квадратӣ, масоҳаташ беҳад хубай, ба ҳазур ду хонага карда мешавад. дар 12 ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст. худи бино дар оянда аз 24 ошона иборат мешавад. қарор аст дар хиёбони Рудакӣ, дар бари гостиницаи Шератон. касе надонад, ами баъди Садбарг гостиницаи Шератон мешавад, баъду болотарашда аллакай повороти аэропорта. ҷои беҳад хубай ва бе ремонт фурӯхта мешавад. застрои шикшам хубай, фирмаи Сарманзил. нархаш 280 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. духонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 8 ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст. худи бино аз 9 ошона иборат мебошад, бо ремонти замонавӣ ба гуфти соҳибаш. нархаш 200 000 сомонӣ.
қарор аст дар 14-ум микрорайони шаҳри Бухтар. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар духонага бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст. қарор аст дар Шабчароғ, шаҳри Бухтар. нархаш $25,000 мебошад. бо савдоам мешавад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. бо плюс ҳамчун бонус агаро дорад, срочно фурӯхта мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 10-ум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 21 ошона иборат аст ва қарор аст дар Зарафшон. нархаш 100,000 сомонӣ мебошад. бо савдо мешавад. хона бе ремонтай. аз шаҳри Роғун хоҳиш кардан марҳамат. духонага квартира бо масоҳати 62 метри квадратӣ дар 9-ум ошонаи бинои советӣ дар маркази шаҳри Роғун. нархаш 135,000 сомонӣ. савдоам мешавад ва алишам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунем. боз аз Панҷакентам хоҳиш кардан марҳамат. духонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои навастройка. хона бе ремонт, коробка фавран фурӯхта мешавад. дар маркази шаҳри Панҷакент. қарор аст кӯчаи Ҷалолиддин Румӣ, боғи Ошиқон. нархаш 185,000 сомонӣ. квартираи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Душанбе. духонага мебошад бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 3-ум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 16 ошона иборат аст. коробкаяй, яъне бе ремонт, об, свет, канализатсия шаҳрӣ. қарор аст дар Домпечат. Домпечат касе надонад, ҳамин территорияи Душанбе плазадай. нархаш 240,000 сомонӣ мебошад. 100% срочно фурӯхта мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, деҳаи Мавҷиобод. хона аз 4 ҳуҷра иборат аст. свет, об доимӣ дар 6 сотиқ замин ҷойгир аст. хона бе ремонт мебошад. коробка. нархаш 98,000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. ватсап доранд. документҳои хона 100%. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. 5 дар хона, 6 сотиқ замин, забор қати гирдаш маҳкамай. қарор аст дар кӯчаи Истиқлол ва нархаш $16,000 мебошад. ба квартираям алиш мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. 3,9 сотиқ замин, 5 дар хона, 1 кухнӣ, баня. берунда бошад баня, туалет, кухнӣ, ҳезмхона. нархаш 305,000 сомонӣ. боз муомилат дорад. кришара ба қарибӣ тамом мекунанд, соҳибаш мегӯяд, ва қарор аст дар маҳаллаи Сароби боло, ноҳияи Рӯдакӣ. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, Савхози 4. 15 сотиқ замин мебошад. 4 дар хона, оғил, аловхона, анҷомхона, баня, туалет, об, свет. 2 дарвоза дорад. гирдаш маҳкамаи масҷид, магазин, аптека, духтурхона, ҷамоат, банк.
дар наздикишай ниҳолои мевадиҳанда дорад, яъне гелос, олучаи сурхак, бодом, чормағз, анҷир, себ, хурмо, анор ҳамаш 100% ҳастай. Документошам 100%. аз раҳи калон 100 метр дур мебошад. нархаш $67000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. рақамошон дар рӯи экранай. WhatsApp, имо доранд. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. То боздид барори кор шумода.